нерӯгои барқи обии роғун ҳамчун иншооти нодири асри 21 аҳамияти муҳим дошта. яке аз бузургтарин дастовардҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар давоми 30 соли истиқлоли давлатӣ ба ҳисоб меравад. зеро дар таърихи давлатдории навини Тоҷикистони соҳиби истиқлол бо азму талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳ ба далели расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ ва муҳайё сохтани имконоти зарурӣ барои рушди иқтисодию иҷтимоиёти мамлакат оғоз ёфт ва ду агрегати он ба кор андохта шуд. имрӯзҳо дар нерӯгои барқи обии роғун корҳои сохтмонӣ асосан дар толори мошинҳо, толори трансформаторҳо, нақби сохтмонии қабати чорум, баромадгоҳи нақби сохтмонии сеюм, сарбанд, нақбҳои нақлиётию ҳавокаш ва дигар иншооти асосии ёрирасон бо маром идома дорад. аз рафти корҳои сохтмонӣ дар нерӯгои барқи обии роғун ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. роғун кохи равшанию нур бунёди он ҳадафи асосӣ ва афзалиятноки сиёсати энергетикии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. нерӯгоҳи барқи обии роғун яке аз иншооти бузурги энергетикӣ мебошад ки ояндаи наздик дар Тоҷикистон истиқлоли энергетикиро таъмин менамояд. тибқи маълумоти омории айни замон дар ин кохи нур кормандони муҳандисиву техникӣ бо истифода аз 3255 мошину механизм ба таври шабонарӯзӣ фаъолият доранд. дар ин иншооти азими гидроэнергетикӣ имрӯзҳо бо як иродаи мустаҳкам бунёдгарони он азму талоши худро равона ба он намуданд ки корҳои сохтмониро бо сифати баланд ва дар вақти муайян ба анҷом расонанд. бояд гуфт ки имрӯзҳо корҳои сохтмону васлгарӣ аз ҷумла нақбканӣ, арматурбандӣ, бетонхобонӣ ва анкергузорӣ дар қитъаҳои гуногун бо маром идома дорад. дар баромадгоҳи нақби сохтмонӣ қабати сеюм корҳои заминӣ ва мустаҳкамкунии канораҳои кӯҳро бо сатҳу сифати баланд иҷро мекунанд. то ин давра зиёда аз 4 миллиону 495 метри мураббаъ корҳои заминӣ, 175960 метри тӯлонӣ, гузоштани анкерҳои ПНА ва АЖГ ва 186498 метри мураббаъ пошидани маҳлулҳои бетонӣ иҷро карда шудааст. нерӯгоҳи барқи обии роғун яке аз иншооти муҳими гидроэнергетикии мамлакат маҳсуб ёфта рафти корҳои сохтмонӣ таҳти назорати бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. айни замон дар тамоми қитъаҳои ин иншооти азими аср корҳои бетонрезиву васлгарӣ ва кашонидани сангу шағал бо ҷалби техникаҳои пуриқтидори соҳавӣ ба таври шабонарӯзӣ идома дорад. корҳои сохтмону васлгарӣ дар нақби сохтмонии қабати чорум давом дорад. ҳаҷми умумии корҳои нақбканӣ бо назардошти нақбҳои дастрасӣ 548845 метри мукааб, корҳои бетонхобонӣ 106369 метри мукааб, гузоштани анкерҳои АЖГ 24023 метри тӯлонӣ, сементатсияи пуркунанда 51639 метри мураббаъро ташкил медиҳад. корҳои васлу насби оҳану фулузот дар қисмати камераи дарвозаҳои садамавӣ ва асосӣ идома дошта дар ҳаҷми зиёда аз 470 тонна оҳану фулузот васлу насб гардидааст. лозим ба ёдоварист ки имрӯзҳо сохтмончиёни нерӯгоҳи барқи обии роғунро тавонмандиҳои пешвои миллат рӯҳу илҳоми тоза мебахшад ва шуҷоату матонати беҳамтои онҳо дар ин иншооти бузургу тақдирсоз ҳамтон надорад. коргарону мутахассисон алалхусус ҷавонон бо майлу рағбати том корҳои сохтмону васлгариро анҷом медиҳанд ва хуб дарку эҳсос менамоянд ки ҳар қадар ин иншоот зудтару хушсифат ба сомон расад ҳамон қадар сатҳу сифати рӯзгору зиндагии худ ва ҳамдиёронашон беҳтар ва Тоҷикистони соҳиби истиқлол пешрафтаву обод хоҳад шуд. кору пайкори имрӯз дар нерӯгоҳи барқи обии роғун бахусус дар бунёди сарбанд майдони азму разми ҳақиқиро мемонад. корҳои заминӣ ва хокбард
бардории ҷинсҳои кӯҳии ғайрикондитсионӣ дар қисмати канорҳои чап ва рост барои омода намудани таҳкурсӣ идома дошта, ба ҳаҷми 8150 метри мукааб ҷинсҳои кӯҳӣ кашонида бароварда шудааст. корҳои хобонидани маводи сарбанд дар сатҳҳои 1104 ва 1099 метр идома дорад. аз ҷумла дар моҳи апрел дар ҳаҷми 271130 метри мукааб мавод хобонида шудааст. корҳои заминӣ омода намудани обқабулкунакҳои асосӣ, роҳҳои дастрасӣ ба онҳо, тозаю ҳамвор ва мустаҳкам намудани фарози кӯҳҳо дар сатҳи 1552 метр вусъат меёбад. корҳои нақбканӣ ва мустаҳкамкунии муваққатӣ дар иншооти камераи васлгарии турбинаҳо ба анҷом расида, корҳои омодагӣ барои хобонидани бетони конструктивӣ идома дорад. корҳои нақбканӣ ва мустаҳкамкунӣ дар тамоми нақбҳои обрасон дар қисмати болоӣ дар асоси лоиҳа иҷро карда мешавад. 85801 метри мукааб корҳои нақбканӣ ба анҷом расида, 1598 метри мукааб бетон хобонида шудааст. корҳои нақбканӣ дар шахтаҳои обрасони қисмати поёнӣ ҳам идома дорад. ташаббусҳои созанда, иқдомҳои наҷиби ҳар фарди баору номус ва тандуст бобати саҳмгирӣ дар бунёди нерӯгоҳ имрӯз ба натиҷаҳои дилхоҳ боис шудааст. имрӯз ҳар фарди худшиносу худогоҳ бо истифода аз сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳама азму талоши худро баҳри ноил шудан ба ҳадафҳои созанда равона кардааст. дар воқеъ фардои дурахшони тоҷикистонёну Тоҷикистон аз бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун вобаста аст.